дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо 9 мошини фурӯшӣ аст. Нархи мошинҳо аз 11 000 сомонӣ сар мешавад. аз шумо хоҳиш мекунем, ки наворро то охир тамошо кунед ва дастгирӣ кунед. лайкҳои бовигиро фаромӯш накунед. баъди як рекламааки кӯтоҳ наворро давом медиҳем. салом дӯстон бародарон, ба шумо ҳастам. ман муҳаммад сидиқ, шумо дия ба шабакаи оламӣ. шахсоне ки дилош слабиянд, кӯдаканд, хоҳиш мекунам камакаки видеоро бигзаронанд. омода бошед, рафтем. шахсоне ки хоҳиши гузаштани граница доранд, ба ин таксиҳои якай маъруф муроҷиат кунанд. дорои вайфай бепул, мошинои комфорт, не мошиное ки дар рӯи экран мебинед, шуморо бо хости худо мебаранд ва ба ҷои зистон мегардонанд, меоранд. шахсоне ки сафар ба ватан доранд, мехоҳанд билетҳои арзони ҳавопайморо дастрас кунанд, визашонро тафтиш кунанд, ки запрет доранд ё не, ба ин рақамҳо занг бизанед. барои граница гузаштан ба ин рақамҳо занг занед ва фаромӯш накунед аз номи оламӣ ҳатман салом расонед. шахсоне ки мошин ё ягон техникаи боарзиш доранд, биҳои рақамҳои мо танҳо бо тариқи вайбер равон мекунед. инак дӯстони азиз, мошинеро ки шумо интизор набудед, Kia Rio моториш 1.6 коробкаш автомат, нави сӯзишвориш танҳо бензин, дар 100 километр 7-8 литр расход мешавад. дорои обогрев сидени, дорои кондитсионер, замонавӣ. мошин бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. солбарӯши мошин 2013, ҳуҷҷат дорад то 18 октябри 2019. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. нархаш боша 77 000 сомонӣ. бо курси ҳозира дар рӯи экран мебарояд бародарон. инак тамошогарони азиз, лайкҳои бовигиро фаромӯш намекунем, давом медиҳем. Mercedes S-Sechka 220 рангаш дар рӯи экран. рости гап рангаша намедонам чӣ гуна ранг аст. рангашро ҳатман дар комментария нависед. кузаш седан, приводиш ақаб, соли барӯши мошини 1993, моториш 1.8, танҳо бензинай. страховка надорад, мошин дар Истра қарор дорад, Московский област. нархи аниқаш 80 000 рубл, бо сомонӣ агар каме бихоҳабдона 11 418 сомонӣ мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. барои маълумоти бештар ҳатман занг занед. Daewoo Nexi, соли барӯши мошини 1996, моториш 1.6 простой, кузаш седан, цветаш серебрист, приводиш пешай, нави сӯзишвориш газ ва бензинай. документош яксолаи, коробкаш механик. мошин дар ноҳияи ёбон қарор дорад. мошин ягон камбудӣ надорад, тонировкаш яксолаи. нархш боша 18 500 сомонӣ. бо курси ҳозира 130 000 рубл мешавад. номеро барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. бародароне ки хоҳиш карда будед BMW X5, марҳамат барои шумо. BMW X5 соли барӯши мошин 2005, рангаш сафед, приводиш 4 баллон кор мекунад, чӣ гунае ки шумо медонед. моториш CVT газ ва бензинай, коробкаш автомат, ҳуҷҷат дорад, 9 моҳи дигар мондагӣ. мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. рақамҳо барои тамос 999 571 08 68. нархи мошин 72 000 сомонӣ. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Opel Sedan, соли барӯши мошини 1998, нави сӯзишвориш газ ва бензин, документ дора то 1 январа. срочно фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 985 780 99 94. мошин дар шаҳри Қурғонтепа қарор дорад. нархаш боша 22 000 сомонӣ. мутаассифона бо мо ҳамин қадар маълумот равон кардан. рақамҳо дар рӯи экран. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед.
Mercedes Sechka S Classic дар метро Тюплистан қарор дорад. Кузиш седан, приводиш ақабай, коробкаш автоматай, нави сӯзишвориш танҳо бензинай. Моториш 2 соли барӯши мошини 1998, нархаш бошад 180,000 рубл. Кадуме донистан хоҳад бо сомонӣ 25700 сомонӣ мешавад. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. Мошин ҳамаш садай срочни фурӯхта мешавад. Олами аз боло ов меояд, бӯи подписчики муҳтарам меояд. Шахсоне ки мошини ва ягон техникаи бо арзиш равон мекунед, нархаша арзон кунед, чӣ қадар класс бисёр мешавад. лайкҳои бо видеоро фаромӯш намесозем, ҳатман лайкзорӣ мекунем, наворо давом медиҳем. Opel Vectra A рангиш алюминиай, кузиш бошад седанай, приводиш балонои пешай, коробкаш механикай, объеми моториш 1.6, газ ва бензинай. соли барориши мошини 1994, ҳуҷҷат надора, мошин 5 сол шудагиай, кадмияи ҳайшкардагӣ нест. соҳибаш дар Москва, худи мошин дар шаҳри Турсунзода қарор дорад. нархаш бошад 14000 сомонӣ, бо курси ҳозира 98300 рубл мешавад. мутаассифона ба мо ду сурат равон кардан. барои маълумоти бештар рақамҳо дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. инак хундай тубурон, рангиш сабз, приводиш пеш мебошад, кузиш купе мебошад, коробкаш механик, объеми моториш ДВД, нави сӯзишвориш газ ва бензинай. соли барориши мошини 1999, дар 70 км 10 литр газ расход мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед ва маълумоти бештарро дастрас намоед. ногуфта намонад бародарони азиз ки мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. инак дӯстони азиз, навори мову шумо ба охир мерасад. шахсоне ки дар канал обуна шудагӣ нестанд, ҳатман обуна шавед. шахсоне ки мошини ягон техника бо арзиш дошта бошед, пас бо рақамҳои мо танҳо бо тариқи Viber равон бикунед. хай то видеои оянда, то боздид.